هذا خلق الله. 2 3 2 3. پیش جاش بگی که نه، انت بیا، انت او تمام. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان و برادران عزیز، بسیاری ها زنگ میزنن که آیا همون ماشینی که میره граница همه یا که просто برای реклама میره کردگین. البته را این همون ماشینی است که انشاءالله که شما را به حد سرحد قزاقستان میبره و میبیاره تو انشاءالله. اینا کسی که انشاءالله که میره، духи های بهترین мондагӣ، иншоалло ки мезани، хушбӯӣ кардагӣ. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам хушбӯиро дӯст медорад. Дар инҷа вайфай задагӣ, камера 24 соата камера задагӣ, яъне нишон те камера, вайфай, ҳама чи туғри кардагиай. Аз ҳама чиз медони чия? Вақте ки ҷамъиё дар ки ҳуй мекунӣ, ниҳуй мешава, то ин ки чи инсон хушрӯ буброя. Пора ки мон диюм, сеюм, ина иншааллоҳ ки меои инҷа, бо дар инҷа микрофон. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. خلاص ابن микрофон бо мондагӣ، бо дар инҷа инҷа нишон бите. Ина бо видеои мана тамошо кардам, дидесем, ба фикр метавон. Ина бародари азиз, ба он хотир метавонед ки иншааллоҳ занг бизанен. Рақамҳое ки рӯи экран ки ҳастанд. Эй хай, микрофона ма киштам, ба хотир ки овоз садо ната. Алмуҳим ки мошин ҳамон мошина, салон кожаный, холодильник мондагӣ. Инҷа холодильник нишон бите, инҷа холодильник, светофорат мемонӣ, подлокотник пота мемонӣ, под ногой или подлокотник, подлокотник барои даста. Хулоси гап, тоҷики мо, забони мо, забони руси мо туёна. Хулоси гап, лимузин мошина, машоаллоҳ, яъне удобство ш хубай, хуб, форам, бароҳат, яъне монда намешен дар раҳ. Иншааллоҳ соғ ва саломат мерем, биизни Аллоҳ мегарден, меоен ва дуогӯ бошен. Пул ҳама чи ҳаст, телефонтон метавонед соединить кунед. Принсипи соатҳо скидка рафта истан. Иншоаллоҳ рақамҳои 92 92 корхона занг бизанен, арзоншон кардем иншааллоҳ. Ягон чизи нофаҳмӣ боша, иншоаллоҳ занг бизанед, беҳтараш ба телефон қадим барои шумо ҷавоб мегӯянд. Мошин 24 соат дар хизматай. Барои бисёри занг заистан, записаться кистан, заранее занг бизанен, записаться кунен. Рақамҳое ки мебинен, 11:00 барои записаться кардан. Ке ки дар шумо дар кора, барои он вақта запись кунен, то ин ки бибаранд ва биёранд то биизни Аллоҳ. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, бо дуо бошен. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.